вазорати тандурустии ҷумҳурии мардумии чин эълон намудааст ки вазъи эпидемияи коронавирус бисёр нигаронкунанда аст, вале ҳолати аз ин ҳам мушкилтар дар оянда ба амал хоҳад омад. гуфта мешавад ки ҳанӯз олимон дар бораи ин вирус маълумоти кофӣ надоранд ва шояд ин беморӣ оқибатҳои нохуштар дошта бошад. ин вирус ба марги зиёда аз 100 нафар сабаб шуда беш аз 2000 нафарро мубталои худ намудааст. ҳамзамон хабар дода мешавад ки садҳо тани дигар бо гумони гирифтори ин беморӣ шудан зери назорати табибон боқӣ мемонанд. мувофиқи иттилои расонаҳои хабарӣ дар шаҳри ухан ки нуқтаи асосии паҳншавии вирус мебошад, маводи доруворӣ ва ниқобҳои муҳофизатӣ намерасад. ҳарчанд ҷумҳурии мардумии чин аз ҳисоби 3 соли ин ниқобҳо дар ҷойи аввал меистад, вале аз сабаби таҷлили ҷашнҳо корхонаҳои саноатии ин кишвар муваққатан фаъолиятро қатъ кардаанд. аммо табибони дигар минтақаҳои чин лавозимоти заруриро ба ин шаҳр меоранд. бояд гуфт ки шаҳри ухани ҷумҳурии мардумии чин дар ҳолати карантин боқӣ мемонад. ҳукуматдорон на ба сокинон ва на ба сайёҳон иҷозат намедиҳанд ки ин шаҳрро тарк кунанд.